ҳои азиз, мехоҳед дар хона нишаста ба тиҷорат машғул шавед ва маошу даромади зиёде ба даст оред. пас шуморо барои кор дар ширкати Faberlic даъват мекунем, зеро ин ягона ширкатест ки шумо метавонед ба давлатҳои хориҷа нарафта тиҷорати худро оғоз ва молу маҳсулотро аз дасти якум гирифта соҳиби даромаду маоши нағз гардед. ҳамчунин ширкати Faberlic барои харидорӣ кардани молу маҳсулот ба шумо тӯҳфаҳо пешниҳод менамояд ва ягона интернет-мағозае мебошад ки дорои имкониятҳои хеле хуб аст. маҳсули ин гуфтаҳо шумо метавонед ба сайти инстаграми мо ё ин ки ба номери ватсапи мо муроҷиат кунед. омӯзиш ройгон аст. занҳои муҳтарам, фурсати худро аз даст надиҳед. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. имрӯз бароятон як влоги ҷолиб омода кардам. марҳамат то охира тамошо кунед, лайк ва дастгириро фаромӯш накунед. тамошобинон, ана имрӯз барфи шаҳри мо бинед, чӣ хел барфи бисёр бурид. ҳамроҳи Ҳасан Ҳусейн ба Валбирис рафта истодаем барои гирифтани заказҳо. инҷо бошад дӯстон, рустами ман ҷашни мавлуд дорад. рустам 22 сола шуд ва барои табрикоти рустам меҳмонон омадагӣ буданд. се даргаҳи илоҳӣ чӯ ҳадияе расидӣ ба рӯзгори модар хушбахтӣ офаридӣ. зи даргаҳи илоҳӣ чӯ ҳадияе расидӣ ба рӯзгори модар хушбахтӣ офаридӣ. خوابت پر از فسانه ای نور چشم مادر، ای بهترین نشانه تو جان جان مادر. مادر برات بمیره قربان خان بناز. хоҳарони азиз, инҷо ман барои худам дунамуд курта заказ кардам аз як хоҳарамон. канал надоранд, лекин дар ватсап группа доранд. агар касе хоҳиш дошта бошад ба ватсапи ман нависед, ман шуморо ҳам пайваст мекунам. куртаҳои бениҳоят фасон доранд. нархҳошон духтаро бениҳоят нархҳои нағз кати. ана ҳамин куртаҳо 1200 рубли духтаро. ҳамаи размерҳо ҳаст. цветаш цвети капучино, ин цвета коричневый капучино мегӯянд. намехел материалашам бениҳоят материали мулоими, зимний вариант. курта спортивный, куртаи дароз духтаро. ана ҳаминҷа разрез дорад аз ду тараф ва баъдан дуюм курта аз ҳамин фасон, лекин цветаш ҳамихел тёмно-синий. ина бинед, остинҳояш дароз, хоҳарони азиз. обуфи спортивный кати, ҳамин саршавии баҳорба бениҳоят куртаи нағз. ана ҳамин хел тамошобинони азиз, хоҳарони азиз, агар ба касе писанд омада бошад ба ватсапи ман нависед. ман рақамҳои телефонии шумоя пайваст мекунам ҳамин группаи ватсапба, группае ки куртаҳои реклама мекунам.
Доставкашон 350 рубл. Ба ҳамаи шаҳрҳои Россия доставка доранд. ғайр аз ин боз дигар куртаҳои фасон доранд. Ҳамаи размерҳо ҳаст духтаро. Ты что ли, Хасан? Ана хоҳарони азиз. Бошад ман ҷурғот тайёр кардам. Ана бинед чӣ хел аҷоибот омадааст. ҷурғота ман сметанаи 15% тайёр мекунам. Азиз, бисёр хоҳиш кардагӣ будед ки ман нишон диҳам чӣ хел ман ҷигарро тоза мекунам. Ана михел як қабат плёнкашро тоза мекунам ва дар вақти бирён кардан ҷигар бисёр нежнӣ болаззат мешавад. Ана михел як қабаташро ман тоза мекунам, якум қабати плёнкаро. ҳозир ман нони кадугӣ омода мекунам. Барои ин кадуро тарошидам, намак илова мекунам, каме мурч, равған ва ҳамашро хуб омехта мекунам ва баъдан орди кукурузный илова мекунам. Баъдан анаи хел орди кукурузный нимашро ман илова мекунам ва орди гандумӣ ҳамашро хуб омехта мекунам, каме дрожжа ва баъди 2 соат пас хамир мерасад ва формировать мекунам. Ҳамашро ба шумо навор мекунам. Марҳамат, тамошо кунед то охира. Хамирро шӯридам. Акнун хамир бояд 2 соат дам гирад. Баъдан формировать мекунем. хоҳарони азиз, нони ман давомаш пухта истодааст. 6 дона нон шуд. Нонҳои калон сохтам. модарони азиз, мехостам барои фарзандонатон як китоби беҳтаринро тавсия диҳам, хусусан барои писарбачаҳо. ҳамаи маълумот дар интернет ҳаст, лекин хондани китоб ин ба худ як хусусияти хосае дорад. дар ҳамин таътили зимистона фарзандони ман ҳар рӯз 2-3 саҳифагӣ аз ҳамин китоб мехонанд. Его вера и то, как он обращается с другими людьми. Фергюсоном он заболел, и нам пришлось вернуться снова, проделать весь путь к титулу. Мы бросились с Барбозой и Ялом Якви. Барбозой. Барбоза и Элом Яквинда, и Хабиб стал чемпионом UFC в легком весе. Сейчас он готовится к бою с Конором Макгрегоровичем.
Он богатый, мам. Хабиб стал чемпионом UFC в легком весе. Сейчас он готовится к бою с Конором Макгрегором. Будет величайший бой в истории. Хабиб — человек, который всегда поддержит меня, а я всегда поддержу его. И до самой смерти Даниэль Кормье. Я чемпион UFC. Спортом я занимаюсь почти всю жизнь. Я все видел и через все прошел. тамошобино заказои ман омад, Рустам овард. ҳозир барои шумо навор мекунам. булочкаҳо пазанд, баъд барои шумо навор мекунам. Чё, мамуль? Мама, Что ты хочешь? Что? интернет. барои шумо каме маълумот медиҳам дар бораи молҳои Фаберлик. Ин закази имрӯзаи ман аст, духтарони азиз. ана ин парфюм бюти кафе. ана ин бошад духии Рената. ҳамамон медонем ки духии Рената дар ҳамин ширкати Фаберлик беҳтарин духе аст. ман аз ҳамин истифода мебарам, ҳам зилон, ҳам кабуташ, ҳам сурхаш. бӯи сладкӣ мекунад, беҳтарин аст. ана ин бошад пандор. инро ман ба наздикӣ фаҳмидам ки бӯи нағз дорад, заказ кардам. пештар истифода намебурдам. тавсияи духтаро кати заказ кардам, духтарои группамон кати. ана ин бошад аура. инам гуфтанд ки бениҳоят бӯи нағз мекунад. инам заказ кардам барои проба. ана ин дута ин духӣ бошад, духтарои азиз. аксияи калон кати, нархи дастрас кати, бениҳоят бӯи нағз мекунад. бӯи медонед сладка восточный. ан ҳамин хел мекунад. ана ин бошад пуртужур. духи номер 1 дар ширкати Фаберлик. беҳтарин аст ин. ин духи несту, духи неву, ин туалетная вода, парфюмированная вода. ана ин бошад дезодоранти ҳамин бюти кафе. инам беҳтарин, инам нархи дастрас кати. ана инҳо бошад шампуньҳои новинка 3+ аз 3 сола боло барои кӯдако, барои фарзандонам заказ кардам. ин бошад, духтарони азиз, барои спрей для очищения ванн и душевых кабин. барои ванна заказ кардам, барои тоза кардан деворҳои ваннаи тоза кардан. инам нархи дастрас кати, духтарони азиз. ҳозир магниту ҳамин хел магнит косметику, пятерочку, ҳамин ҷоҳо бениҳоят ҳамин для очищения ванн бениҳоят қимат шудаги ин хел спрей. ин бошад моющие средства. ина ҳаматон медонедон ки ин дар сатҳи аъло меистад. ман аз ҳамин бисёр ҳар каталог қариб 10 тоги заказ мекунам. ин дафъа камтар 4 дона заказ кардам. бошад несмываемый мист. ин хай спрей гӯем, спрей барои мӯй. баъди краска вақте ки мӯйҳо структураш вайрон мешавад, барои ҳамин истифода мебаред. бисёр чизи хуб. ин спрей для освежитель для воздуха. ин бошад духтаро крем. ин ҳам новинка аст. креми беҳтарин, зимний крем барои рӯй. зимистон ба рӯйҳо тез доғ мебиёрад. ҳамин хунук рӯйба тез доғ мебиёрад. ҳам нури офтоб, ҳам хунукии сахт рӯйба доғ мебиёрад. духтаро барои ҳамин аз ҳамин крем бояд истифода барем, креми зимнӣ. ва баъдан ана ин шампуньҳо состав ба кератин дорад. ҳаматон медонед ки, бисёриҳо медонанд ки кератин ин барои мӯй як намуд лечебный эффект медиҳад барои мӯй. ана аз ҳамин заказ кардам. қати шампуняш, балзамаш, полный набор ва маска кати. ана михел. ҳамин буд, духтарони азиз, заказҳои имрӯзаи ман. як бори дигар, хоҳарони азиз, ба ҳаматон хотиррасон мекунем ки дар ширкати Фаберлик кор кардан ба қайд гирифтан бепул аст. духтарои азиз, шумо метавонед команда насохта барои худатон, барои оилатон заказ кунед.
ва боз чӣ гуфтаниям ба онҳое ки ӯзбекзабон ҳастанд, духтароне ки занону духтарони ӯзбекзабон метавонед ба ширкати Фаберлик пайваст шавед. Мо группаи ӯзбекӣ дорем, группаи русӣ дорем. Дар ҳамаи группаҳо обучение мегузарем. Метавонед бо мо якҷоя кор кунед. Ӯзбекзабонҳо, русзабонҳо, хай тоҷико само сабой медонед ки ҳаст группаи тоҷикӣ. Хай марҳамат биёед якҷоя кор мекунем.